аз сӯи ҳукумати вилояти Томски Русия. Аз ин ҷабҳа шаҳрвандони тоҷик метавонанд ки ҳамин чиз ба фикрам ки барои муҳоҷирон хабари хуш мебошад. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як мавзӯи нав пешкаши шумо мегардонем ки барои муҳоҷирон коршона осонтар мекунанд. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. дар шаҳри Душанбе ва вилояти Суғ шаҳри Хуҷанд барои муҳоҷирон маркази имтиҳонсупории забони русӣ кушода карда мешавад. дар ин бора аз хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. ин марказҳо рӯзҳои наздик кушода ва ба истифода дода мешаванд. марказҳои имтиҳонсупорӣ аз сӯи ҳукумати вилояти Томски Русия бунёд шуда, он шаҳрвандони Тоҷикистон ки сафар кардан ба Русия мехоҳанд метавонанд дар ин маконҳо имтиҳони забони русӣ супорида гувоҳнома яъне ки сертификатро ба даст биёранд. чун шаҳрвандони зиёд барои имтиҳонсупорӣ ва гирифтани гувоҳнома аз забони русӣ ба маркази сершуғли аҳолӣ муроҷиат мекунанд, навбат дар ин ҷо бисёр мебошад. аз сабаби очират бисёр будан барои гирифтани сертификат аз донистани забони русӣ тасмим гирифтанд ки дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Хуҷанд маркази муҳоҷиратии омӯзиши забони русӣ кушода карда шавад, яъне маркази муҳоҷиратии имтиҳонсупорӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз сафар кардан ба Русия. аз ин ҷабҳа шаҳрвандони тоҷик метавонанд ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон сертификатҳошона бигиранд ва баъдан ба Федератсияи Русия сафар кунанд. ин сертификатҳо 100% ба кор мебиёянд. бояд қайд кард, ин сертификат дар бораи донистани забони русӣ барои кор дар Федератсияи Русия ва гирифтани иҷозатномаи зисти муваққатӣ яъне ки РВП, ҳуҷҷати иҷозаи зист яъне ки вид на жительство ва иҷозатнома барои кор патент лозим мебошад. ҳамин чизое ки мо номбар кардем, шумо бояд сертификат бигирен аз Федератсияи Русия барои донистани забони русӣ ва ҳамин сертификате ки аз шаҳри Душанбе ё Хуҷанд мегирен барои гирифтани ин ҳуҷҷатҳо 100% ба кор мебиёяд ва барои шумо кортона осон мекунад. дар ин ҷо як саволи дигар ба миён меояд ки ҳамин сертификат чӣ қадар муҳлат дорад. бисёриҳо барои гирифтани патент сертификат мегиранд, и то 3 сола муҳлат дорад. як бор ки шумо сертификат гирифтен, то 3 сола ҳаму ба кор меравад. зинда ва сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон пересикат кунад, бигзара аз сари нав биёяд документ кунад, номерое ки меброяд зангшон бизанен, ин одамо меоянд аз дари хонатон мегиранд, ба дастахчон граница мегзаронанд. Бобиев нависонда. салом ака, конкретниша гӯй 1 сентябр регистратсия мегиранд ё ин ки не? мо дар ин бора видео кардем ба фикрам ва бисёри нафарҳо агар тамошо накарда бошен, худо хоҳад пагоҳ як видеои дигар мекунем дар бораи патент регистратсия чӣ хел аз байн мерава мефаҳмонем амоша. Шамсуддинов нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. аз шумо як чиз пурсам мумкин аст? брат дар аэропорти Душанбе аз 2 сентябр даъваткунӣ аблава сар мешавад. пешакӣ раҳмат. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон сар мешавад аз моҳи октябр то охири моҳи ноябр. як нафари дигар нависонда. салом брат, аз Душанбе сертификат гирифта мешавад барои патент? аввали видеода мо дар ҳамин масъала фаҳмондем. Ниёзов нависонда. салому алайкум ба ҳама. бе иҷозати соҳиби хона худсарона намешавад регистратсия карда. вақте ки участковӣ ба соҳиби хона фишор биёрад, соҳибхона ҳамаро аз хона пеш мекунад ва муҳоҷироне ки дар вагон ё бе адрес зиндагӣ мекунанд, чӣ гуна худсарона регистратсия мекунанд дар ягон хона бе иҷозати хазяин? худованд ба ҳама мададгор бошад. ин қонун махсус барои касои дахл дорад ки мисол регистратсияшон дар дигар ҷои худшон дар дигар ҷо зиндагӣ мекунанд. ин чиз назорат строги барои чӣ мешавад? ба ҳамин хотире мешавад ки шумо дар куҷое ки зиндагӣ мекунед, аз ҳамун ҷо яъне ки ба монанди бигӯем местоположениятон дар МВД Русия сохранид мешавад, ҷои зистон, ва регистратсияи шуморо ҳам аз ҳамун ҷое, ҳар ҷое ки зиндагӣ мекунед, ин регистратсия карда мешавад. як нафари дигар нависонда. додарҷон, иҷа хушхабар навиштаед, хурсанд мешавем, бо гӯш мекунем дигар гапа.
хушхабар яъне ки шумо хуб гӯш кунед мефаҳмед. Хушхабар ки нависем дар бораи аз байн рефтани регистратсия мо гап задем. Ҳамин чиз ба фикрам ки барои муҳоҷирон хабари хуш мебошад. Муқим нависонда моҳи августи 25 патент кардем дар Питер областной. Ҳамира ҷавоб надодем. Дар город Питер кор метавад раҳмат пешакӣ. Баъди 10 сентябр ин чиз аниқ мешавад. Бояд ки ба як патент мисол дар Москва, Московский област ёки Питер ёки област кор кардана иҷозат бидиҳанд. Ҳозирашда ин хел бигирем иҷозат нестае. Ки ҷое ки гирифтагиен дар ҳамунҷа тоқа ҳуқуқ дорем ки кор бикунем. Як нафари дигар нависонда салом акаи Сорбон. Яка писар ба хизмат даъват мешавад. Яка писар аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастае, хичона дар қайд бояд бугзоранд. Тамом, инам қадар гап. Як нафари дигар нависонда салом ака. Меган границаҳо махкам мешавад. Дар ҳамин бора камтар мефаҳмондем. Дар бораи границаҳо интизор бошед, худо хоҳад пагаи дигар як видео мекунем. Дар канали Сомониён тиҷаи меброя ва медурен ҳамаша тамошо мекунем. Бародарони азиз, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саволо боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.